Ман хеле асабӣ мешавам. Ин порагирии устод мана бисёр ба қаҳру ба ғазаб меорад. Ва ана ҳамин шеъри устод Низом Қосима ҳамон вақт хонда будам, ки ҳамин ки ин агар чанд маротибае нишон надода бошем, ҳар гоҳе ки ҳамин шеър садо медод, дар зол кафкӯбиҳои бардавом садо медод. Ин замон дигар намеояд ба кор, пораи дил, пораи ҷон. Зумрае ҳастанд дар ҳар ҷо, ҷисмашонро пора пора карда гар бинед, ҷисмашон сар то ба по аз пораҳост. Яъне дар ҳар пораи онҳо порае барҷост. Пора дода, пора бигирифта, пора пора кардаанд онҳо ҳақиқатро, пора пора карда ихлосу садоқатро. Он яке гар душманӣ дорад, медиҳад бар раҳбараш пора, менамояд раҳбарашро пора пора. Порабахшои гунаҳкорӣ карда рӯзу шаб сияҳкорӣ, ногаҳон меуфтад бар даст. Лек бинӣ аз ҳисоби он сияҳкорӣ, аз ҳисоби молу пулҳои гунаҳкорӣ, дода пора менамояд дафтари аъмоли худро пора пора. Яъне мормоҳӣ боз меравад аз шаст, моҳиёнро боз меояд шикаст. Бас аҷибаш порагириҳои устод аст, бас аҷибаш порадиҳиҳои шогирдони уфтод аст. Пораҳо бигирифта устодони донишгоҳ касбҳоро пора пора кардаанд, илмҳоро пора пора кардаанд. Ҷои донишгоҳ аз онҳо монда донишгоҳи пора. Пора пора меравад шогирд аз ин даргоҳи пора. Сархалонида ба ин дар он қадар сарҳои холӣ, ки оқибат шуд мактаби олӣ мактаби холӣ. Бас аҷибаш боз бисёр аст, бас аҷибаш порагириҳои духтурҳост, бас аҷибаш порадиҳиҳои бемор аст. То нагирад порае аз бемордораш, духтуре ҳаргиз нахоҳад кард пора ҷисми бемораш, ё нахоҳад кофт ҳаргиз пораи пурдарду озораш. Пораҳо бигирифта духтурҳо байни хешу Бӯалӣ пайвандро карданд пора, дар лаби Ҳиппократ савгандро карданд пора. Ман намедонам чӣ сони мори пора бар дилу бар ҷони онҳо карда кора, лек медонам ки ононро чу Заҳҳок бояд аз маснад фаровард, дар дилу дар ҷонашон он морро саркӯб кард. Дар диёре ки ҳақиқат ҷовидон як пора аст, дар диёре ки вуҷуди халқу давлат ҷовидон як пора аст, як каси бечораву бекора нест, эътиқоде ҳеҷ гоҳ садпора нест, пора нест. Хушбахтона дар замони мо сафи порагирон хеле кам шудааст. Ман намегӯям ки порагирон нестанд, лекин сафашон хеле кам шудааст. Ман хаёл мекунам ки ин муроҷиати мо, ин суҳбати моя онҳо ҳам мешунаванд ва албатта ин андешаҳои мо ба онҳо низ таъсири хубе хоҳад бахшид ва аз ин амали номатлуб даст хоҳанд кашид. Бигзор дар ҷамъияти мо порадеву порахӯр набошад.